Барои шахсони слишком умни бад гуфтанем ки ин видео мақсадаш фикри ягон каса ба ягон тараф бурдани нестай. Видео танҳо ба хотири дархости худи тамошобиноай ва характери омӯзишӣ дорад. Вале мо дар бораи чизҳои безед, дар бораи чизҳои бад гап мезанем. Танҳо ба хотири чӣ? Ба хотири дарс шидан. Мегӯям ку приждён значит вооружён. Хатогиро одам дар ҳамон ҳолате намекунад ки дар бораи хатогӣ бидона ва бидона ки хатогӣ чиай. Дар комментария умни чит кардан дар кор нест. Гап задан мехоҳӣ биги видеоко гап за ё ки инстаграмада прямо занг бизан. Яъне ки видеои имрӯза мувофиқи дархостҳои шумо мешавад дар бораи сатанизм. Ва худи сатанизм чиай бародаро ва сатанисто киян? Сатанистои одамое ҳастанд ки шайтонна ибодат мекунанд ва шайтонда парастиш мекунанд ва ӯо махсус ҳар гуна сектаҳо доранд. Секта чиай? Секта сохта мешавад аз ҷониби як ё ин ки як чанд гурӯҳ одамо, яъне ки аз 96 одам мешавад ва далшио сохтан мегирад. Аз тарафи як гурӯҳ одам сохта мешавад ва дар он ҷо ӯ махсус қонуну правилаҳои худшона доранд ки ӯ аз дини стандартни берунанд. Яъне ки ҳамаш зидди ҳами динои реални ҳаста, против ӯ, яъне ки ӯро бигем сатана управлят мекунад, шайтон. Дар ин видео тамошо мекунед шумо дар бораи як чанд сектаҳои гуногун, дар бораи як чанд сектаҳои хеле ҳам даҳшатнок ки оқибати ӯ ба куҷо оварда расондагиай. Так что гуфтанем ки агар ягон слаба характер ё ин ки ягон касе боша ки нервиш на он қадар сахт боша, бубуроин далш тамошо накунед видеоро. ва пеш аз видеоро тамошо кардан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагиай, ин ссилка шуморо ба куҷо мебарад? Ба ссилкае ки шумо дар онҷа метавонед бинед бозӣ ва ҷангҳои варзишгарои дӯстдоштаи худтона ва шумо метавонед дар бурди ин варзишгаро пул кор кунед. Ба ссилка гузашта дар сайт регистратсия кунед. Фаромӯш накунед дар вақти поли регистратсия кардан дар депозити аввалтон ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан албатта ки дар комментария закрепит шудагиай. Якумин бор таваҷҷӯҳ ба оккултизм ва шайтонпарастӣ аллакай дар империяи Россия пайдо мешавад ва мумкин баъзеҳо шунавидагӣ бошанд дар бораи чунин сектаҳо ба номи хлист ва скупцо. Хлист ин маънои калимаи хлист қамчин мешавад. Ин сектаҳо машҳур шудагӣ буданд ба хунсардиву бераҳмонагию даҳшатнокии худшон. Одамое ки аъзои ҳамин секта буданд ӯ бовар ба он мекарданд ки одамизод ин як рӯҳи поку бегуноҳай, лекин дар бадани гунаҳгору ғализу ҷазир ғулом шудагиай ва барои ӯро аз ин бадани ҷазиру ғализ озод кардан ӯ ин бадана қамчиншаб мекарданд. худи аъзоёни ҳамин секта нақл мекунанд ки мо дар вақти ин зарбара хӯрдан хеле ҳам дарди сахт ҳис мекунем, лекин аз ин кор ҳаловат мебарем. Барои чӣ ӯ ҳаловат мебурданд? Ягон садист буданд? Бале, аз як тараф мо метавонем бигӯем ки ё садист буданд, лекин ӯ мегӯянд ки дар вақти ҳамин зарбаҳоро хӯрдан мо ба як состояние ворид мешудем, дар як ҳолати гирифтор мешудем ки хайра гуфтанашам албатта гунаҳгор мешавем, не ки дебило ҳамин гапа мегуфтанд. охир гӯё ба гуфти ӯ ки ӯ метавонанд ки дар ҳамин состояние фариштаву ҳатто худоро бинанд. астағфируллоҳ. Сектаи дигари сатанистон ном дорад скопцов. ӯ ба мисли сектаи пешина ба якдигариш қамчин задан намехостанд, лекин коре ки ё мекарданд ин гапа оправдат намекунад. яъне ки чӣ хеле гуфтем, сектаи пешинаш ҳисоб мекард ки бадани одам гунаҳгорай ва ӯро бояд бизанӣ то ки рӯҳи бегуноҳи ӯ озод шавад. ин кор скопцо чӣ кор мекарданд? Скопцо ҳисоб мекарданд ки ҳамун узвҳои бадани одам ки одама метавонад ба гуноҳ бара, ҳамун дар бадани одам як чизи зиёдтияй ва одамое ки мехостанд аъзо шаванд ба ҳамин секта ҳамун қисмҳои бадани одама мебуриданд. яъне ки кадом қисмҳо буд? Дар мардҳо олотҳои ҷинсишон, яъне ки олотҳои ҷинсии марда мебуриданд, нӯкҳои синоҳошона месӯзонданд. Дар занҳо ҳам диюмшам ҳамун хел ва олотҳои ӯворам хай карочи фаҳмидем чӣ кор мекарданд.
мешавад бигӯям ки сектантҳои православӣ аз ёда хеле ҳам хубтар зиндагӣ мекарданд дар ӯ вақт. баъдан оғоз мешавад революсия, сектантҳо дар кинҷи деҳаҳо пинҳон мешаванд, ҳатто метарсиданд ки овозшона бароранд, аз нисбати ӯ шикор мерафт, ҳам аз тарафи сирхо, ҳам аз тарафи сафедо. баъдан кадомеш ки камтар ба ғайра таракай остаак биниша мехалон ва бинию дар одамое намерасид ки ӯ бутонанд баъдан ба сектаи хичон ворид кунанд, а дар мушти политсия. номаълумае ки солҳои сиюм нисбати ӯ чӣ кор карданд барои он хотире ки ягон хабар аз ӯ шунавида намешид, ё ин ки киштаншон, ё ин ки коре карданд ки дига набаромаданд. лекин ҳамеш маълумае ки давоми 40 соли баъдӣ ягон хабаре аз ӯ шунавида намешид. соли 2000 як хабари хеле ҳам даҳшатнок мебарояд, яъне ки як чанд гурӯҳи наврасо духтарчаро дар қабристон қурбонӣ мекунанд. албатта дар ӯ вақт интернет на он қадар пешрафта буд ба мисли ҳозира ва нисбати иновостӣ ӯ қадар хабари зиёд паҳн намешавад ва дар байни одамо машҳур намешавад. лекин розӣ шавем бародаро ки ин ҳолат хеле ҳам ҳолати даҳшатнокай, барои чӣ хотире ки ин кора наврасон кардагианд. дар аввали солҳои 70 дар территорияи Советский Союз як култ пайдо мешавад бо номи ордени шайтон. давоми 10 соли охиру хеле ҳам машҳур шуда одамони зиёда ба худаш ҷалб мекунад, то вақтере ки аз муноқишаҳое ки дар даруни хичон рух доданд намекафа. аъзои секта ба даҳҳо гурӯҳҳои алоҳида ҷидо мешаванд ва 5таи ӯ хеле ҳам даҳшатнок машҳур мешаванд. сектаҳои шайтонпарастӣ дар СССР хеле ҳам чизи муҳиме ки мо дар давоми видео дар бораш гап мезанем. аз интернет як китоб дарёфт карда мешавад ки ном дора ҷамъияти динии нави Россия, ки албатта аз номи видео аллакай фаҳмидем ки чӣ гуна характер дошт. характери шайтонпарастӣ. кира миссионерский отдели Московский патриархати Русский Московский православный церковь дар соли 1997 опубликоват кардагиа. айни замон маълумотое ки шумо дар ин видео мебинед ва мешнавед ман метавонам фаҳмида ки хеле ба ё бовар кардан қинай ва ман худмам умедворам ки ё рост набошанд. лекин автори китоб мегӯяд ки маълумота аз ахбороти дар ҳамон вақт паҳн карда шуда гирифтагиа. ҷамъияти шайтон мумкин аст ки чунин секта айни замон ҳам вуҷуд дошта бошад. сохтори сахти иерархӣ ин ҷамъията маҳкам нигоҳ медорад. дар мақоми болои ин сохтор қарор доранд посбонҳо, одамои наздик ва қотилон. аз шахсое ки мехостанд дар ин секта аъзо шаванд, яъне ки ворид шаванд, ӯ бояд махсус ритуалҳои дарозу қина мегузаштанд. ин кор барои чӣ буд? ӯ апасатса мекарданд, яъне ки хичона ҳифз мекарданд аз одамои беруна. мисол ягон одами леви омада дар сектаи ӯ маълумот нагира, одамеро ки ин қадар ритуала мегзара, ӯ одами беруна албатта ки рискават намекунад ва баъди ин ритуалҳоро гузаштан ӯ одам дига ҳуқуқи аз секта баромадан надошт ва вообще ҳуқуқ не, агар мехоста кам баромадан намешида инҷо. аъзои секта якчанд маротиба дар сол вомехӯранд дар махсус идҳо ки дар уҷа махсус расму оинҳоро мегзаронанд ба китоби шайтон бо номи лаве. бале бардор, ягон кас накавоини китоба гуноҳаи чизора хондану ёфтан ҳамин қадар короткама дар бораш мегум шумода ки мақсади китоб чӣ буд ва дар уҷа кадом информатсия буд. информатсияи ӯ китоб просто як дастурамал буд, яъне ки сектантҳо, одамое ки аъзои ҳамун сектаанд, бояд дар вақти гузаронидани ритуал чӣ хел рафтор кунанд. синни лотос, яъне ки лотоси кабуд, як гурӯҳи на он қадар калони одамое ки Люцифера парастиш мекунанд. маълумот дар бораи ӯ на он қадар зиёд аст. дар ин видео боша дар бораи танҳо як ҳолаташ гап мезанем. дар як деҳаи хурди Днепропетровский Украина, донишҷӯ Кравченко ҳамчун посбон дар кор ворид мешавад дар як ферма бо номи Прогресс. ин донишҷӯ баъди хатм кардани курси экстрасенсӣ фикр мекунад ки аллакай имкон дорад ки ба секта аъзо шавад. якумин ва охирон ритуали худша ин одам анҷом медиҳад дар деҳаи раднои худаш, яъне ки дар ҳамун зодгоҳаш, дар ҷое ки ба воя расида калон шудагиай. як писарчара медузда, таҷовуз мекуна ва гарданша шикаста мекуша. баъди оне ки аз ҳуҷраи ин донишҷӯ китоби сатанистиро меёванд, одамо ба ҳайрат меянд ки чӣ гуна ӯ аниқу дақиқ
чӣ хеле ки дар ҳамун китоб нишон дода шудагиай ҳамун хел киштагиай писарчара. ва ба ғайр аз аз хонаи ӯ як шартнома меёванд ки бо Люцифер кардагӣ буд. Дар шартнома навишта шудагиай ки ба ивази дарозумрӣ ва бойгарӣ дар давоми 195 сол ӯ бояд ки 10,000 навраса барои Люцифер қурбонӣ кунад. Баъди оне ки модари донишҷӯ аз ин ҳолат бохабар мешава, донишҷӯ дар ин вақт аллакай фирор кардагӣ буд ва ӯ ба мардои ҳамсоя мега ки ӯра ёфтанд дар корай. Лекин ӯ успед мекунад ки заҳри колорадский қанғизора хӯрда бимбира. баъдан маълум мешавад ки заҳр на танҳо дар қанғизо, балки дар сатанистҳо ҳам таъсир мекарда. вақте ки мардои ҳамсояш донишҷӯра меёванд, аллакай ӯ мурдагӣ буд. ва дар инҷа мехоҳам бардорам мак кӯтоҳак фикри хидмат бигӯм ки кадом одаме ки ба ҳамин роҳ мерава ё ки дар ин бора фикр мекунад ё ки ҳамин роҳҳоро дастгирӣ мекунад, бардор шумо ира фаромӯш накунед ки ҳамин дунё ҳамун дунётон сӯхтагиай. ғайр аз ин ӯ солим нестанд. муҳим несте ки Люцифер ӯра чӣ ваъда карда чӣ ваъда накарда. ҳама як тараф биста. одаме ки барои ягон кор одама мекуша ё ки ба ягон кас зарар мерасона, ин гуна одамо солим нестанд. ва дар запискаи худаш дар охир чӣ менависа? ола дикаи бузург, аз ҳама чиз ва аз ҳама кас мегзарам. аз ҳамин рӯз то абада рӯҳи хума ба ту мебахшам. ба ман ҳаёти абадӣ бибахш. ба ивазаш чизе ки ту мехоҳӣ ман иҷро мекунам. ва ман дости ҷазодиҳандаи ту мешавам дар ин замин. осағира қадар қизиқи дост шидан дошти, намегӯӣ маро охир биёрам та инҷа ягон сум алафҳои таги арчаҳора будараи. ӯ аз шайтон, яъне ки ҳамун Люцифере ки парастиш мекард, хоҳиш мекунад ки дар вақти политсия ёрдамаш кунад. яъне ки хича барои чӣ киш фикр кард ки ӯ ёрдамаш метавад, барои чӣ ки ӯра дарозумрӣ ба гуфти мувофиқи ҳамун договоршон ваъда кардагӣ буд ва ӯ ба эвази медонем ки бояд чанд одама мекиштак. лекин ман фикр мекунам дар вақти ҳамин муроҷиаташ ҳамун Люцифере ки ӯ парастиш мекард, ё ин ки кар буд, ё ин ки дар гӯшаш ҳамунчен навушник дошт, музикаи Моргенштерна гӯш карда иста буду, хоҳиши ира нашнавид. ки чӣ хеле фаҳмиден, ба ӯ кӯмак карда албатта ки натонист. зелёный орден, яъне ки ордени сабз, яке аз пурасрортарин сектаҳо ба ҳисоб меравад. бале дар бораи ин секта ҳам маълумот на он қадар бисёрай, не ки маълумотое ки ҳастанд хеле ҳам даҳшатноканд. ба маълумоте ки дарёфт карда шудагиай мегӯянд ки ин секта хеле ҳам идеологияи расизмӣ дошт ва ӯда расаи тоза дар кор буд. аъзои секта бовар мекарданд ки хуни ӯҳо аз дигарҳо фарқ дора ва пайравони худшона мезаданд. барои чӣ хотир? ба гуфти ӯ ки ин кори ӯ ба ҳамун пайравошон имконият метаҳад ки тавоноиҳои рӯҳии ҷисмишона бозам зуртар кунад. ман фикр мекунам ки ин коре ки ӯ мекарданд тавоноиҳои рӯҳию ҷисмӣ та не, ӯ наоборот ба ту кӯмак мекунад ки тезтар дар ӯ дунё ҷота тайёр кунӣ дузахда. сектаи чорни дракон, яъне ки аждаҳори сиёҳ. ин ташкилот оғоз мешавад дар қисми Европои СССР. ӯ то соли 1999 давом мекунад, то вақте ки лидери ӯра донишҷӯи 22-солаи литературнира дастгир мекунанд. сотрудникҳои московский отдели уголовный розыск оиди корҳои террористӣ. гап дар саре ки аъзоҳои гурӯҳи аждаҳори сиёҳ мехостанд ки дар рӯзи шаҳр теракт анҷом диҳанд. дар он вақт аз лидери секта дарёфт карда мешавад револьвер Таурус ва аз хонаи ӯ бошад дарёфт мекунанд банкаи селитраи серрей барои тайёр кардани маводи тарканда ва шашкаи тротилии 200 грамма, чорни ангел, яъне ки фариштаи сиёҳ. асосан сардори ин гурӯҳ мешид занҳо аз синни 25 то 35 сола ва ӯро бо овоздиҳии умумӣ интихоб мекарданд. ва дар инҷа мехоҳам ки як чизи хеле ҳам аҷоибша қайд кунам. шахсоеро ки ӯ дар гӯшашон лапша кашол мекарданд, ролтон кашол мекарданд, ё ҷавоно буданд, донишҷӯҳое ки нав мактаба хатм кардагиянд ва дар ҳаёт мавқеи худшона ёфтагӣ нестанд, зандор нестанд, ҷойи кори аниқ надоранд, кӯдак надоранд, яъне ки дар чӣ хел бигӯм ҷустуҷӯи худшонанд ки дар чӣ бояд чӣ кор кунем. писарои ёшира ки ягон мушкилӣ доранд бо оилашон, бо ҳаётшон, бо кору боршон. бале ин зану марди миёнаумр ё ин ки пиронсолӣ набуд ки ба гороскопу Кашпировскию ванга бовар доштанд ки бигӯям хай ӯро фреб кардан осонай. не, ё ҳамин хел ҷавонои ёш буданд ба мисли мову шумо. ва боз як чиз дигам дар он вақт метавонист сабаби оне бишавад ки ҷавоно ба чунин сектаҳо бираванд. ҳамун вақтҳо ҳамин хел вақтҳое буданд ки
одам ояндаи худша дида наметонист я намедонист ки ояндаи ӯ чӣ мешава, барои чӣ хотире ки кишвар на он қадар вақти хуб дар зиндагӣ мекард, серпирӣ набуд, корисоз набуд. дар инҷа ритуалҳои хунии сектантҳо ба поён намерасад. дар миёни солҳои 80 ҳаракати сектантӣ ба худаш ҷалб мекунад хеле ҳам шахсиятҳои чӣ хел бугум аҷоиб ва ғайриоддира. албатта ки агар ин гуна рафтори ғайриоддӣ номида бишавад ки дар миён ҷони одамизод рафтеста. аввалан сардорӣ мекунад яке аз чунин сектаҳора марди 35сола ки пеш аз ин натуршик кор мекард, яъне ки касе надона натуршик и полуголи нимлуч рост места ва донишҷӯҳои училиши расомӣ расми ӯро мекашанд. пайрави баъди ӯ мешава як падаре ки дар уголовни розыск қарор дошт, а дар сектаи ҳамсоя боша тамоман як фашист сардорӣ мекард. шахсе ки тамоман дар байни ҷомеа далбеибизми худша нишон дода наметонист, акнун дар ҷое қарор дорад ки ҳамаи корора карда метавонад. сектаи одам машҳур мешавад бо ҳамон чизе ки ӯ ҷасадҳои мурдара гирифта ӯра пора мекард ва нисбати ӯ махсус ҷодуҳои сиёҳ мегзаронд. ва дар инҷа як чизи ҷолиби дигарашам қайд кардан дар корае ки бале дар сари шумо ҳам фикр омад ки чӣ гуна сатанистҳо метавонанд ки ҷасади мурдаи одама дарёфт кунанд барои гузарондани ритуалҳои худшон. бале агар ки ӯ дар байни посбонҳои қабристон ягон тағqa дошта бошанд, лекин не, ба ҳамаи нигоҳ накарда ӯра намеёфтанд, намедонистанд ки ӯ чӣ хел мебаранд. танҳо як маротиба 3 ҷавона дастгирӣ мекунанд ки қабр мекофтанд ва ӯро ба статьяи 212 ука Украина муҷозот мекунанд. барои сатанистҳо дуздидани ҷасади мурдаҳо кам буд. як вақт дар як қабристони назди ҷангалӣ, аз ҳама қабристони калонтарин дар Киев, ӯ мехоҳанд ки маросими арӯсӣ бо шайтон бигзаронанд ва арӯс духтари 18 сола мешавад. тасаввур мекунем бародаро шумо як бор даҳшатии ин кора. ба мисли ҳамин гуна ритуал бо ҳастай дигар ритуали даҳшатнок ба номи маросими арӯсии сиёҳ ва никоҳ бо шайтон. ва айни замон мумкин шумо да интерес нишавад ки ин намуд абриятдо ба чӣ хотир буд, ин девонаҳо чӣ мехостанд барои анҷом додани никоҳи сиёҳ ё ин ки никоҳ бо шайтон. ин як привороти хеле ҳам сахт аз гурӯҳи ҷодуҳои сиёҳ ба ҳисоб меравад, яъне ки барои дилгарм кардани партнёр ё ин ки арӯсшон ё ин ки пареншон. ба гуфтаҳои худшон якумаш гӯё ки тамоми умр таъсир мекунад, а дуюмаш боша 20 ё ин ки 30 сол. ба гуфти худшон барои ҷодуро анҷом додан зан бояд сабзавотро аз хуни худаш бупоша ва оби чашму видилении занонаи бадани худша дар либосҳои марди дӯстдоштааш бишака. баъдан ӯ хеле ҳам сахт ӯра ишам фаромӯш накунед ки ҳатто дар бораи ин гуна коро фикр кардан аллакай шумо худтонда рост ҷо тайёр мекунед дар дузах. лекин аз ритуали баъдӣ ки маросими арӯсӣ бо шайтонай, ҳамин қадар фарқаш дар чияй ки бе марг мегзара. маросими арӯсӣ бо шайтон гуфтем ки дар Киев гузашт, чхеле ки гуфтем дар аввал, ин хеле ҳам даҳшатнок буд. мумкине ки ӯ дар он вақт айрӯ ягон китобам гирифтагӣ набошанд ва як фантазияи беақлонаву даҳшатноки худшон қатъи рафтор кардагӣ бошанд. мумкине лидери ҳамун секта фикр кард ки барои ин гуна ритуала анҷом додан хун аз ангуш ба кор намеравад, мумкине ки дигар хуна бигирем, хуни духтар. ва сектантҳо дар кори худшон ҳамин қадар бовар доштанд ки қариб ки духтара аз задан мекушанд, ки дар натиҷа ӯ тамоми ҳаёти худаш маъюб мемонад. баъди барҳам хӯрдани СССР ҳаракатҳои нави сектантӣ кам дида мешавад, лекин ҳар як кадоми ӯое ки буданд хеле ҳам доғи хунини калон монданд дар таърихи одамизод ва дар хотираи одамое ки аз ин кор дарак доштанд. дар охири солҳои 90 як гурӯҳи сектантҳо ба қабристон ҳуҷум мекунанд. сангҳои болои 40 қабристона чапа карда, крестое ки дар болои ӯво мондагӣ буданд сару поён кашол мекунанд. як сол пеш аз ин як гурӯҳи наврасон дар Кировград махсус секта ташкил мекунанд. ӯ бояд 666 чизи зиндара барои шайтон қурбонӣ мекарданд ва ӯ аввал оғоз мекунанд аз саги пишако. ҳангоме ки шаҳрвандони ҳамон минтақа мефаҳманд ки ҳайвоноишон ки аз хона мебарояд дига ба хона барнамегарда, наврасони аъзои ҳамин секта ба хулосае меоянд ки ҳадафшона иваз кунанд, яъне ки прицела мегиранд аз ҳайвоно ба одамо ва рӯйхат месозанд. дар рӯйхати ӯ буд ҳамсинфошон, хеши таборошон,
рафиқое ки албатта аз и секта нестанд. Яъне ки ҳар як шахсеро ки ӯ дар рӯйхат ҷо мекарданд, нақшашон ҳамин буд ки бояд ӯро қурбонӣ кунанд. Яъне ки шумораи қурбониёшон бояд ба 666 нафар бираса. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, дар рӯйхатшон ӯо ворид мекарданд ҳама шиноси хештаборошона, рафиқоишона ки аъзои секта нестанд. Не ки як вақт ҳамин хеле мешавад ки яке аз аъзоҳои ҳамин сектарам дар ҳамин рӯйхат ворид мекунанд. Яъне ки як навраса дароварда ба тахтхона латикуб карда оҳиста оҳиста даҳшатнок ва бераҳмона мекушанд. ба чӣ хотир? ба гуфти худи дигари аъзоҳои ҳамун секта, ӯ аз лидери секта қарздорай ва яъне ки ҳамин хел ӯ бигем заслужид кардага, яъне ки ҳаққи қарзша бояд ки ҳамин хел расчёт кунад дар лидери секта. ва ба лиҳози мумкин шумо дар бисёриётонда и гап бовар накарданӣ ба назар бираса, не ки бародаро и реалияи кор. ҳамаи ҳамун одамое ки ҳамин корда даст доштанд меқапанд 9 соли маҳбасшон мекунанд ва аз ҷои ҳодиса, яъне ки аз ҳамун падвал табари кинди атёрка меёванд. бале бародаро, чизҳое ки ҳози айни замон гуфтем, ин хеле ҳам даҳшатнок буд ва як чизро фаромӯш накунем ки одамое ки аз аввал то ҳамин охири видеоро мо дар борашон нақл кардем, ӯро ҳам и дунёшон сӯхтага ва ҳам охиратшон. а дар ин дунёшон шумо худтон ки нисбати ӯ чӣ шид? ё ин ки аъзоҳои гурӯҳи худшон куштанд ва ё ин ки ӯро дастгир карда паси панҷара ҳабс карданд. бале хушбахтона дар замони имрӯзаи мо бисёри наврасону ҷавонон ба ин роҳҳо намераванд. аз чӣ хотир? аз хотире ки замона пешрафтагиай, сатҳи ақл, сатҳи шуурнокӣ пешрафтагиай, сатҳи дониш, саводнокишон пешрафтагиай. но ба ҳама ин нигоҳ накарда, дар замони пеш яъне ки чӣ кор мекарданд? одамое ки доступ надоштанд дар информатсия, ӯро метонистанд ки дар гӯшашон ролтон кашол карда, ӯ вақт ролтон буд набуд, короче лапша кашол карда ба ҳамин роҳҳо баранд. не ки гарчанде ки дар замони ҳозираи мо ҳамин хел ҳолатҳо кам шидагӣ боша, муҳим дар ҳамин ҷае ки ключевое слово кам шидагиай, но ҳастанд. мисол дар он вақт дар гӯшашон лапша кашол мекарданд, дар ин вақт ролтон кашол мекунанд. яъне ки чӣ хел ҳастай ҳамин хел ҷоҳо ба монанди сектаҳои ӯ вақта бигем ки секта чӣ кор мекард? ба одам зарар мерасонд, зарари моддӣ, маънавӣ, рӯҳӣ. ҳамин хел корҳо ҳозир ҳам ҳастай. ӯ вақт мисол одаморо ба воситаи ягон китобо ё ин ки аз пеш гап зада аз раҳ бераҳа мекарданд. дар замони имрӯзаи мо чӣ хеле ки одамо доступ доранд дар технология, дар интернет, ӯро ба воситаи интернет аз раҳ мебаранд. мисол мегирем, агар ягон одаме ки ту дар ҳолати проблема доштанат туда пешниҳод мекунад ки ман роҳ дорум ки тра ин проблема озод кунам, ин проблемаи моддиитай, маънавиитай ё ин ки психологическитай, ман метавонам тра аз ҳамин проблема озод кунам. ва во ба худшон ҳар гуна чӣ пешниҳод мекунанд. мисол мегирем, дар бораи сектаҳошон гуфтем, ҳамин хел чизо ҳам ҳаст ки одаморо бераҳам мекунанд, ба ҷанг, ба ягон чизои безеб даъват мекунанд. шумо ин историёро медонед ки одаморо куҷо бурданд, чӣ коро карданд. ин хел ҳолатҳо ҳастанд. ва ҳолати дуюмиш ки зарар мерасона шумода аз ҷиҳати экономически, аз ҷиҳати моддӣ. мисол студентҳоро, бисёр наврасоро фреб мекунанд, одамоеро ки проблема дора. ҳастай одаме ки мисол проблема дора нисбати чӣ хеле хай наврасо ҷавонҳо, мисол ягон ошиқаш ё ин ки дар хонашон проблема дора ё ки ягон проблемаҳои молиявӣ дора. ӯ да пайдо мешаванд махсус ҳамин хел организация ва махсус ҳамин хел гурӯҳҳое ҳастае ки типа во да шумо бизнес нишон метаҳанд, типа во ягон проблемаҳои шуморо ҳал мекунанд ва бисёр ҳамин хел корот ҳатто дар подписчикои мо ҳам шидагӣ буд, менависонданд ки бародар махсус бизнес ҳастае, махсус чӣ ҳастае, моро ҳамҷа даъват кардаистанд, чӣ кор кунем, бирем нарем, ҳамин чӣ хел корае, ҳамин чӣ хел кор нестай. ва ин кора чӣ гуна определит мекунӣ ки и ба зарари шумо ё ин ки ба фоидаи шумо. определит кардани кор осонае бародаро. ҳамун организатсияе ки шуморо даъват мекунад, шуморо якумш ки ваъдаҳои ҳавоӣ бисёр метавад. допустим ту дар муддати 5 моҳ 6 моҳ ту директори ҳамин компания мешавед, дар муддати 5 моҳ 6 моҳ ту ҷип лексус қатъи мегардӣ, фалону беҳмадон геленваген қатъи мегардӣ. гуфтам ҳамин хел
ваъдаҳои ҳавоӣ мекунанд. Ва дуюмаш ин ки чӣ хеле ӯро фаҳмида мешавад ки ӯотра мегӯянд ки барое ки дар ин бизнес дохил шидан ту бояд ки инами қадар сум биёри модабитӣ. Не ки дар бораи ҳамин ягон одамои наздикта нагӯ, асобина падару модарта. Ва ӯтра чӣ хеле мефаҳмонанд. Ту фикр мекунӣ мегӯӣ ки о маро гуфтаистае ки ҳеҷ кар нагӯ, значит ки ягон лахатронай. Лекин ӯ дар ин гап ҷавоб дорам пешакӣ мегӯяд ту барои ин нагӯ ки ин бизнеси нави замонавии пешрафтаи ҳозирай ӯ падару модарти хеш табори ту мисол ӯ пиран ҳози ай асри нав нестан, тура мушлени зурай, тура калат зурай, ту да ҳамин кор мешавӣ. Ӯро нагӯ ки ӯ намефаҳманд, тура айраҳ бераҳа мекунанд. Не бародаро, ин ба хотири он неста, ин ба хотири онае ки ӯ одамои айти калонтар мисол ин роҳҳоро дидагиянд, мисол медонанд ё ин ки метавонанд фаҳмида ки ҳамин чӣ корай, тура намемонанд ба ин кор бирай. Ва чӣ бояд кард ки допустим фикр кунем ки ҳо ҳастед дар замони ҳозирае мо бизнесҳое ки бале падару модарои мо ӯро намефаҳманд ва мумкин аст ки розӣ нашаванд. Аз чӣ хел кунӣ ки ҳамеро ҳам бифаҳмӣ ки бизнеси реалнияе, бифаҳмӣ ки тура фреб намекунанд, ҳам бо якас имконияти пурсидан дошта бошӣ. Мисол ту агар ки чӣ хеле ки тура гуфтанд ки нагӯ, ту метавонӣ аям одами калонтар бигӯӣ ки як ҷурае маро ба ҳамин кор даъват кардагиянд, ҳамин ба фикри шумо чӣ хеле? Ӯ фикри худша мега як. Дуюмаш ки интернет бародаро. Любое чизое ки шуморо даъват мекунанд ба ҳамун ҷа, пеш аз оне ки дар ҳамун гурӯҳ шомил шидан, шумо як бор дар интернет савол битедин ки номи ҳамун организатсияро мегӯянд ку бизанен бибинем ки дар ҳамун организатсия чӣ намуд отзивай нисбати ҳамун одамо нисбати ҳамун организатсия чӣ мегӯянд. Вот и всё. Ин гап ҳама барои чӣ гуфтаистам ки ба наздикӣ як одами тамошобини ҳамин канали ман ҳам ҳолат шидагӣ будак, нақл кардак, мақсад дар оҷа агар дар ин бора видео кунем як история дуру дароз мешавад, чӣ хеле фребшон кардагиянд ҳамунҷа, чандин ҳазор доллароша бой додагия ҳам одам ба як ваъдаи фанди фиребу чиз. Ва безебии ин намуд фреб кардан, безебии ин намуд чизо дар чие ки ман ҳамин намуд корора секта меномам. Ман худам барои чӣ ки ӯ зарар метаҳад. Вақте ки одам вориди ҳамин намуд гурӯҳҳо мешава, ӯ барои ворид шидан сум расход мекунад ку ва дар дуруни гурӯҳ мебинад ки ман ин сума по-другому дарёфт карда наметавонам ва дар ӯ пешниҳод мекунанд ки мо тура гуфта будем ки ту директор мешавӣ, ту менеҷер мешавӣ, дига мешавӣ, ана ки ту бира муда одам биёр. Агу одам барои он хотире ки сумша бигира маҷбур мешавад ки чӣ хеле худша фреб карда буданд, ҳамон хеле бо дигарро фреб кунаву ӯро ба гурӯҳ ворид кунад, то ки ай ӯ сум бигира. Яъне ки ин аз ин раҳ дига баромада наметавонад. Ин худаш мошенник мешавад, дар ҳамун гурӯҳ рафтан мегирад ба мисли дигарро. Барои ҳам бародаро эҳтиёт бошем.